ба корҳои дипломатӣ сафар мекунанд ё ғайр аз касое ки наметавонанд ҳамин чиза худшон ба қайд бигиранд. Ман Тоҷикистон омадам, работа патенти мара маҳкам карданд, аз сабабе ки кор наеморам ҳар рӯз. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Хеле ки мо гуфта будем дар бораи RUID гап мезанем. Бародаро, кадомед бо дар ҳамин масъала агар ягон чиза нафаҳмиден, савол дошта бошед, метавонед дар видео бинависонед. Нафарҳое ки дар шаҳри Москва қарор доред, ба ягон таи шумо стоматологи тоҷик дар кор боша, номерое ки мебурояд метавонед дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. Дихтири тоҷикаи бародармон хизмати шуморо буд мекунад дар проблемаҳои дандон. Мавзӯи асосии имрӯзаи мо RUID ба киҳо тааллуқ дорад? Ба нафарҳое ки ба Федератсияи Русия сафар мекунанд, ғайр аз касое ки ба корҳои дипломатӣ сафар мекунанд ё ғайр аз касое ки барои пешниҳод кардани ҳуҷҷати РВП ё вид на жительства ҳуҷҷат ҷамъоварӣ кардагияну пешниҳод мекунанд. Нафарҳое ки дар Федератсияи Русия ба нияти кору фаъолият мераванду ба нияти муддати дароз истоданӣ мешаванд, RUID ба ҳамин нафарҳо тааллуқ дорад. Пеш аз сафар кардан ба Федератсияи Русия бо тариқи сайти госуслуги бояд ки ба қайдгирӣ кунед. Яъне ин приложениеро фикр мекунам бисёри нафарҳо медонанд аллакай ва метавонанд истифода бариша. Агар ки кадоме наметавонад бо тариқи госуслуги дар RUID хича ба қайд гирифта, боз шуморо метавонед фикротона дар комментария бинависонед. Баъдан иншааллоҳ мо ягон роҳша меёбем барои нафарҳое ки наметавонанд ҳамин чиза худшон ба қайд бигиранд. Мақсади гап RUID ба нафарҳое ки ба нияти кору фаъолият мераванд сафар кардан тааллуқ дорад. Пеш аз сафар бояд ки ба қайдгирӣ бикунед. Боз дар ин масъала савол боша метавонед бинависонед. Комментарияҳои шуморо мехонем камтар ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. Бо диққат гӯш кунед. Куляб нависондаед. Агар патент тамом шавад, биёи хона, чанд қапас метавонед биред. Вақте ки шумо патентон тамом мешавад, бе ягон проблема аз Россия ки биромадед, боз ҳами ягон моҳ пас метавонед ки сафар кунед биред. Ибрагим нависондаед. Салому алайкум акаи Сорбон. Ман 1 солу 5 моҳ шид омадагим дар Москва. Алиш карда омадагием, официални диромадагием. Рафтанда проблема намешавад. Чӣ хел вариант қатиравам? Возвращение гирифта бирам, як совет битен. Возвращение гирифтан минусҳои худша дорад. Яъне ки биромаден аз Россия бо тариқи и ҳуҷҷат автоматӣ запрет мешем. Сулеймонов нависондаед. Ака ту худат ҳамин информатсияҳоро аз куҷо мегирӣ? Аз куҷо гап мезанӣ? Шумо гап мезанед, ҳамин гапҳои шумо дар ягон ҷо кор намеояд. Хай гапҳои мо ки дар ягон ҷо кор наёяд, туро ман маҷбур накардам будро видеоҳои мара тамошо кунӣ. Ман чизе гап мезанам дар доираи қонун информатсияҳои даставерне ки пешкаш мешавад, ҳамун чизоро мегирам, мақсад таҳлил карда барои шумо пешкаш мекунам. Маъқул нест мақсад тамошо накунед. Талабшон нависондаед. Салому алайкум. Созен хубе нака. Ман Тоҷикистон омадам, работа патенти мара маҳкам карданд. Ман 3 моҳ метавонам бесам баравам. Илтимос ҷавоб дин акаҷон. Патент агар аннулировад шидагӣ набоша, бале. Агар аннулировад шидагӣ боша вақти биромадан, то муддати 1 сол патент гирифта наметавонед дигар. Баҳодур нависондаед. Салом акаи Сорбон. Барои чӣ видеоҳо кам шидаи вақтҳои охир? Мо кӯшиш кардастем ки ҳар рӯз видео бикунем, лекин боз баъзан вақтҳое мешавад ки 4 рӯзу 5 рӯзу 1 ҳафта видео карда наметавонем, аз сабабе ки кор наеморам ҳар рӯз. Юлдошев нависондаед. Ассалому алайкум бародар. Як савол доштам. Ҳамин RUID то охири соли 2027 тамдид карданд. Ҳамин гапро сай як маълумот медодем. RUID аз ҳозир аллакай ҳатмӣ шидагиаст ба қайдгириш. Як нафар нависондаед. Ассалому алайкум бародар Сорбон. Нархи давлатии даверност барои мошин як фамилия чанд сумай? Лутфан ҷавоб медодем. Аз сабаби боло рафтани нархи нишондиҳанда қимат шидагиаст. Прайсҳои даверност тақрибан 800 сомон аст. Генеральни даверност боз аз 1000 сомон болотар аст. Исмоилов нависондаед. Салому алайкум Сорбон. Раҳмат барои хабарҳои хуш. Як савола ҷавоб медодӣ. Ман муддати 2 моҳ мешавад Москва омадам. Дар мигратсиони работа нависам, патент надодам. Метавонам граница гузарам. Пешакӣ раҳмат. Шумо аллакай метавонед аввал пешакӣ сабаби надодани патентона бифаҳмед. Ба хотире ки агар патент надодан сабабаш аннулировад бидани патенти пештара боша, ҳамин гузаштани границатон ягон фоида намекунад барои шумо. Файзулло нависондаед. Салому алайкум.
ман аз ноҳияи Ҷиликул. Мо як хабар шунидем ки депортатсияҳоро кушоданд. Ҳамин дар ҳақиқат рост аст? Мухлиси шумо. Сарбаланду зинда бошем бародар. Не, дар бораи авфи депорто ягон хабар нест ҳозир гашта. Як нафари дигар нависондай: ассалому алайкум ака. Савол дар куҷо нависам дар шумо. Саволтона дар ҳамин ҷое ки ҳамин гапа нависондӣ метавонӣ ки бинависонӣ бародари азиз. Як нафари дигар нависондай: салом акаи Сормон. Як каписар ба хизмат даъват мешавад. Ҳамин гап рост бошад ё ин ки не? Нафарҳое ки як фарзанд ҳастанд дар оила аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастанд. Тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, навори имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. Саволот омӯша бинависонед. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com